мусобиқа аз намуди гӯштини миллӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хорруғ бо ширкати беҳтарин паҳлавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баргузор гардид. Гузориш аз ҷараёни ин чорабинӣ. дар мусобиқа 160 нафар паҳлавонони номӣ ва умедбахш дар вазнҳои 60, 70 ва зиёда аз 90 кило ба майдон баромада то ними рӯз аз ин теъдод беҳтаринҳо ҷиҳати идома додани иштирок дар чунин чорабинӣ сабқат намуданд. Давом карда мешавад Шамсов дар як гӯшаи майдон дар баробари гӯштингирии мусобиқаи дигар низ сурат гирифт. Дастаҳои алоҳида ба арғамчимкашӣ машғул гардида маҳорати хуб нишон доданд. Дар ин мусобиқа низ ғолибон муайян гардида бо тӯҳфаҳои арзанда қадрдонӣ шуданд. як харсак мухлисон барои варзишгарони арғамчикашӣ. намуди дигаре ки қобили таваҷҷӯҳи мухлисони зиёд гардид вазнбардорӣ буд. намояндагони шаҳру навоҳӣ дар бардоштани вазни 24 килограмм ба як даст қувваозмоӣ намуда тамринҳои қаблӣ имкон бахшид ки дар ин намуд низ ғолибон бартарият нишон дода ба пирӯзӣ соҳиб гарданд. ғолибони ин намуд низ аз тарафи ташкилкунандагони чорабинӣ идона бо мукофотҳои хоса қадрдонӣ гардиданд. ҳайати ҳакамони мусобиқаи гӯштини миллиро беҳтарин доварон аз манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ ҳакамонӣ намуда таҷрибаи бои онҳо нишон дод ки ҳамаи талошҳои гӯштингирон дар дораи талаботи қоидаҳои гӯштини миллӣ сурат гирифт. ҳар як талоши паҳлавонон истифодаи усулҳои муосир аз ҷониби доварони гӯштин бо кафкӯбиҳои бардавом пешвоз гирифта мешуд. умуман мукофотҳо барои ғолибон хеле гуногун буданд, аз яхдону тафдон, мошинаи ҷомашӯию телевизор, планшетҳо ва билохира шоҳҷоиза автомашинаи сабукрави тамғаи Opel таваҷҷӯҳи на танҳо гӯштингирон балки ҳаводорони гӯштинро низ ҷалб намуд. дар вазни 60 килограмм паҳлавонон номнавис гардида ба майдон баромаданд ва беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳо сарфароз шуданд. лозим ба ёдоварист ки дар ҳар як вазн зиёда аз 20 нафар паҳлавонон майдондорӣ карданд. дар вазни 60 килограмм Қурбонҷонов ғолиби мусобиқа гардида ҷойҳои дуюм насиби паҳлавон Шамиров ва ҷойи сеюмро Сангинов ва Саидов касб намуда ба ғолибон раиси шаҳри Хорруғ мукофотҳо дар фазои тантанавӣ тақдим кард. ман хеле зур буданд. 100% тайёр будам, лекин ман аз ваё камтар тамрини худро зуртар, қавитар кардам ва ёро мағлуб кардам. дар ҳар як вазн 4 нафар паҳлавон ғолиб баромада аз ҷониби дастандаркорони мусобиқаи гӯштини миллӣ ва намояндагон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва мукофотҳо қадрдонӣ мешуданд. дар вазни 70 килограмм Мирзошоев Афрӯз ғолиб баромада ҷои Бадиро Қурбонбеков ва Азорабеков касб намуданд. сардори раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тӯҳфаҳоро супурданд. дар вазни 80 килограмм бошад паҳлавон Душанбеев бар ҳарифонаш дастболо гарида ғолиб дониста шуд. ҷойҳои баъдиро паҳлавонон Чоршанбеев ва Дастамбоев касб намуданд. ин паҳлавононро бо мукофоти шоиста сардори раёсати вазирои корҳои дохилия дар вилоят сарфароз кард. албатта баргузории чунин чорабиниҳо талаботи замон буда ҷиҳати рушду нумӯи гӯштини миллӣ мусоидат мекунад ва инак лаҳзаҳои ҳаяҷон ва пурифтихори мусобиқа фаро расиданд ва ба майдон барои гирифтани шоҳҷоиза паҳлавонон Фариёд Шайхов аз водии Язгуломи ноҳияи Ванҷ ва Ардашир Мирзоев аз шаҳри Хорруғ баромад карданд. майдондории ҳар ду паҳлавон бо кафкӯбиҳои бардавом ҷараён гирифт. ҳар ду паҳлавонон барои расидан ба пирӯзӣ талош менамуданд. пас аз паси сар шудани муҳлати ҷудогарида ғолибият ба паҳлавон Фариёд Шайхов барои супоридани шоҳҷоиза раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов калиди автомашинаи сабукрави тамғаи Opelро ба ғолиби мусобиқа зери кафкӯбиҳои бардавом тақдим намуд. Фариёд Шайхов на як бору ду бор дар мусобиқаи сатҳи баланд пирӯз гардид ва ин дастоварди худро ӯ дар машқҳои пайваста арзёбӣ менамояд. барои расидан ба ин ҷо бисёр меҳнат кардан дар кор ва ман ният дорам ки на танҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон балки дар берун аз кишвар низ шарафи Тоҷикистонро баланд бардорам. баргузории чорабинӣ бори дигар нишон дод ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон паҳлавонони номӣ ва умедбахш зиёданд ва он рӯз дур нест ки аз миёни ин иштирокдорон дар радифи Расул Боқиев, Хушқадам Хусравов, Шакармаҳмад Мирмамадов шарафи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ хоҳанд намуд.